Мехоҳам, ки дар ҳамин соли 2024 муҳоҷиро баргарданд Тоҷикистонда, кори нағз бошад, ки зиндагишон хуб шаваду дигар ҳамин дар муҳоҷират набошад. Хай, мушкилиҳо бисёра, ҳамаш мехоҳам бартараф шавад. Бисёр соли хуби обарор буд барои мо, одамои пиронсол. Хушиҳое ки фарзандо, шукр, алҳамдулилло, ҳама тинҷ, амон. Проблемы насчет мусора. Хотим решать, чтобы мусор, очистили город от мусора. Очень жалко мне, что Курган наш погрязает вот в мусоре. Вот, не знаю, для меня это вот вопрос номер один. Якум, тозагии шаҳр, тозагии хона, тозагии кӯча, аз он ҷумла ободии шаҳрро риоя кунем. Ну, много, много проблем, конечно. Цены на рынке большие для нас, пенсионеров, это катастрофично. Ну, что делать? И не знаю, эту проблему кто будет решать? Только правительство, только наш хукумат. Он проблемое, ки дар худи ҷаҳон аст, мо аз Худои таоло хоҳонем, ки ино ба итмом расанд. Аз он ҷумла давлати мо, ки давлати ниҳоят тинҷ, обод, зебо аст, бигзор, ки ҳамин хел корхонаҳо зиёд шаваду ҳамин писарои мо, дигар писарҳо ба муҳоҷирати меҳнатӣ нараванду дар худи ватаншон кору фаъолият кунанд. Ай, ҳама муҳимаш, Худованд тинҷира барои мо дар соли нав насиб рӯзӣ кунад. Худованд ҳамаи камбудиҳои мардума дар соли нав, соли кӯҳнара дар соли нав бираҳонад, ки мо тинҷу амон бошем.